Очкидан азар кан нигоҳ кун. Очкиданатуно фақат акайду вирус нима. Камро мегмоханус. Нигоҳ кун. Я кам тарак чи биёр? Помидор резаки биёр муслима. Ке хе. Вай он чикесе капон. Чӣ кардест як Фирӯзабоно? Ман шакарои пиёлагӣ. Шакарои сумзадагӣ. Рафтам лаби об сумзада. Не. Қум задагӣ. Чой. Не. Чой. Рафтам лаби об сумзадагӣ. Чойник пури чой. Пиёла дар қум задагӣ. Ҳам хеле буда? Рафтам лаби об сумзадагӣ. Чойник пури чой. Пиёла дар қум задагӣ. Ҷон? Чойник пури чой. Пиёла дар қум задагӣ. Гав нест.